салом алейкум бародарони азиз. Кадомеда ки билет дар кораи онлайн марҳамат метавонед дар канали мо обуна шавед, то ки нархҳои билетро доимӣ фаҳмед бо забони тоҷик. Нафароне ки мехоҳанд бо забони русӣ ва дигар забонҳо нархҳои билетро фаҳманд, марҳамат муроҷиат кунанд. мо ҳар рӯз дар онлайн ҳастем, ҳар рӯз дар алоқа ҳастем. Марҳамат, номерҳои мо дар ҳар як видеомон шояд ки бошад, набошад, дар худи канал номеромон ҳаст. Шумо метавонед о канале бинед, номерҳои мо ва занг занед ва дигар видеоҳои моро метавонед тамошо кунед. мо ҳамавақт дар хизмати шумо. То соати 10 шаб мо дар кор ҳастем. шумо ҳатто мехоҳед ки нархи билетро фаҳмед, танҳо нархи билетро фаҳмидан, марҳамат занг занед, бе ташвиш. фикр накунед ки дар ҳолате ки шумо билет намехаред ба мо занг задан лозим нест. Не, ҳатто шумо билет дошта бошед, марҳамат ба мо занг занед. мо хеле шод мешем ки шумо ба мо занг задед. мо хеле хурсанд ҳастем. ба интизори зангҳои шумо ҳастем, бародароне ки дар шаҳрҳои ғарибӣ ҳастанд. гуфта намонад ки мо дар шаҳри Екатеринбург ҳастем. нафароне ки аз дигар ҷойҳо мехоҳанд ки билет харанд, билетҳои арзон харанд, марҳамат муроҷиат кунед. агар худи шумо донед ки нархи билет чанд пул аст ва ба мо занг занед ва пурсед ки нархи билети мо чанд пул аст. агар билети мо нисбати дигар ҷо арзонтар бошад, марҳамат метавонед харидорӣ намоед. баъд аз соати 6 чӣ хеле ки шумо медонед, дар ягон ҷо ягон авиакасса кор намекунад, лекин мо то соати 10 дар кор ҳастем. шумо метавонед бе ташвиш ба мо занг зада ва пурсед нархҳои билетро. ҳатто метавонед шумо дар соати 10 харидорӣ намоед билетро. дар соати 10 баъд аз шом метавонед аз мо билет харидорӣ намоед. мо дар хизмати шумоем. раҳмат барои лайки барои азиз. омадед ба канали мо. авиакасса онлайн 24 соат дар хизмати шумо. салом ва алейкум ва салом. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. садои ошиқ. ва алейкум ва салом. ва алейкум ассалом. хуш омадед ба канали мо. созен акаҷон, иншоаллоҳ. соз шукронаи худо. раҳмат. соз аз шумо пурсом. алейкум ассалом. акаи Умар, хуш омадед. садои Умар, хуш омадед. раҳмат. лайкҳоро фаромӯш накунед, видеоро падилитса кунед, то ки дигарро фаҳману донанд ки онлайн авиакасса аст. ҳамавақт метавонед ки нархҳои билетро аз ютуб бифаҳмед. шукронаи аллоҳ хубам. худо мегӯям ки хуб бошед ҳамавақт. худоам ҳамавақт шуморо нигаҳбон бошад. созе накан. соз раҳмат. шукронаи худо. аз шумо пурсом. алҳамдулилла акаҷон, созам. соз бошед. беҳад хуб. созкор боро созам. соз шукронаи худо. ининҷа майда майда корд бромадем. корд бромадем.
گفتم یک کس آنلاین کنم. بعضی آدم رو در کار نشد حتی نمیتوند که از کجا فهمد. تو خوبه یکم اومد کار بارون ساز شکرانه اما کسی در اومد و بر اومد و رفت. خیر باشید. همه کسا ناز باشه. در طرفای شما چی گپ است؟ در کورش میشود. الله همه وقت ساز باشه نکر جان. رحمت شما هم ساز باشین، تنج باشید. سازی تنجی شما آبروی ما است. چی گپ و خبر دیگه؟ در این موتون تدلیل کرده یا نکرده؟ تدلیل کرده یا نکرده؟ کرده باشین رحمت، نکرده باشین رحمت. سلام باشین. من خودم یک بار تدلیل کنم. نکردم. همه وقت ساز باشین که سلامت باشین. یک کسی ما شاید که بزنه. خوش آمدین با کانال ما. کسی که عنوان باز چی نویگری ها نویگری نمی آنلاین شدیم. بلیت آنلاین aviakasa online. Bilet nie? Aviakasaż online. اون کنارگری اون کسی که اون بلیت در کار میشه نرخ نوی بلیت ناستر خوبتر میتواند که از ما فهمه. نمیخواد گپ خبر نه یکم جای مشکلیش نیست. 24 ساعت در خدمت.
کمه آدم کمه آدم کو آدم کم است چیکار بکنیم майда ҷамъ шавад ҳама ҷо пурёв шавад майда хуба ягон кас омад ба ҳазур гап мезанад гапоша буд мекунад агар чӣ қадар одам бисёр шавад ҳамон қадр камбудӣ зиёд мешавад тарафи мо шояд ки ҳамон каса ҷавоб наметиҳем гапоша барои ҳамин хафа мешавад чунки дар як соат як одам дурояд ба ҳазур гапша фаҳмем ба ҳазур гапша бигӯям беҳтарин хубтар мешавад бародарони азиз саломат бошед касе ки дар эфири мо буд хуш омад хеле бародарони азиз онлайн метавонед авиакасса обращаться кунед номери телефони мо 982 69 555 55 саломат бошед бародарони азиз то бозид